Тамоми бародару хоҳарое, ки ин лаҳзаҳо ба пахши мустақими Исмоили Тоҷик пайваст шуданд, хушомаден, хушомаден. Чӣ ҳол дорен? Саломатиякотон чӣ хелай? Чӣ гап хабар, чӣ кору бор? Кӣ дар куҷо қарор дорад, кӣ дар чӣ фикру дар чӣ кору бор? Овозом созай? Овозом соз омадесай? Тамошобинои азиз, овозо нағзай? Овоза нағзалиай? Ку нависонен ягон чи. Чӣ гап хабарай? Эфира топ. Э, салом алейкум, бародарои азиз, ҳама нағзай? Кани, хушомаданд, хушомаданд, бародарои азиз. Ассалому алейкум, ассалому алейкум, ҳама каса ассалому алейкум. Эфира як ҳама каса лайк, комментария, поделиться ва дар тамоми ёру дӯстову рафиқотон рӯй мекунем. Хоб, дар рӯи ҳами экран ҳами хел чиликак задан гирем, бародарои азиз. Кадом нафарое, ки ҳами ози тамошо кардесен, рӯи экранда гуфти ҳаму гапҳо шапидан гирем дастотон қатӣ ку эфир як боло равад. Нархи қурутоб чанд шуд? Эҳеҳеҳеҳе, мардум, нашунидам нагӯед, нафаҳмидам нагӯед. Аз пагоҳ, 19-уми январ, аз рӯзи 19-уми январ сар карда, дар қурутобхонаи Исмоили Тоҷик аксияи казанкабоб. Нархи казанкабоб, бародарои азиз, 300 рубл. 20 рубли дигаш ина я ними нони дигарам дар дарунаш ва як чойник чой дигар. Ба 300 рубл шумо метавонед як порс казанкабоб, ним нон ва як чой дига омада, нӯши ҷон намуда, ҳумбас карда, аз корхонаи Исмоили Тоҷик баромада, ба кор равед. Эфира максимальный топ даброрем, бародаро, максимальный. И бега бегаи бои мана. Оҳоҳоҳо, бародаро, бо хоҳиши зиёде аз бародарои наздики худам аксияи қурутоба отменить кардем. Рости гап, чандин бародаро омадан, гуфтан: «Исмоил, ҳами қурутоба ҳар рӯз мехӯрем, бародар, ту ҷура ҳами казанкабоба аксия ки зимистонай, корро сустай, камтар гӯш занем, қувва гирем, я гармӣ да гуфтию гапо, температуро баланд шава». Ба ҳамин хотир сухани шайтона шикану сухани дӯста не. Клиент всегда прав. Желание клиента нигоҳ карда, казанкабоба аксия мондем, бародаро. Як ҳафта, як ҳафта казанкабоба мебиёй, мезанӣ, бас кара мерӣ. Алҳамдулиллоҳ, кор набоша, ай қавро казанкабоб мезананд. Э, бародари азиз, казанкабоб порсуш 430 рубл буд. Нигоҳ кун, э ошно, и хели аксияи биқагира ягон кафедор намекунад, ягон кафеда и хели аксия намекунанд. Хайна, шумо ёвен як кафеда дар Москва ё дар Тоҷикистон, дар ки ҷое боша, кани ёвен якеябора 130 рубл скидка карагян ягон бор. Э бародар, порси казанкабоб 430 рублай. Диден ина? Не, кадом чилик? Ини чилик ма. Э, диден ина? 430 рубл казанкабоби говӣ, 430 рублай. Мо ҳамина 300 рубл кардем. Ним нон 20 рубли дигай, дар ним нона дар дарунаш дохил кардем, бо ята чойник чой ҳамбастӣ. Исмоилӣ чоя бинен охе, и хели чой ку, и хели чой ҳар ҷода наметиҳед. Баъзе ҷо мерин, чойшо ов ов, ранг надора хири иҷае, бародар. Алҳамдулиллоҳ, алҳамдулиллоҳ. Нигоҳ кунем, бародаро, 130-ра дар рӯш 20 рубли дига монем, чанд рубл меша? 150 рубл меша. Бо 30 рубли дига чоя дар рӯш куш кунен. Чоймон 30 рубла, як чойник чой 30 рублай, бародаро. Дар рӯш 30 рубли дигара куш кунен, чанд сум меша? 180 рубл меша. Нигоҳ кунем, бародаро, 180 рубл скидка кардагем, 180 рубл. Ҳамаи ҳамина агар ҳисоб кунина, 20 рублю 30 рубл, 50 рубли дига, общий 500 рубл меша. Мо ай ҳами 500 рубл гӯем, 480 рубл меша. Мо ай ҳами 480 рубл оварем, 300 рубл да хамондем ша, бародарои азиз. 300 рубл да мебиёй, мешинӣ, як порс казанкабоб, нимнон, як чоя пешида мемонӣ, мезанӣ, шикамчат дам мекунӣ. Инами хел меброй, ҳумбаскара мери кор, то бегара кор мекунӣ, бега мебиёй, бо мезанӣ як казанкабоби дигара, мери шави, ними хел линг рӯи линг, пуф аскара хоб мери. Худованд бараката зиёд гардона. Ҳазор раҳмат, ҳазор раҳмат, бародарои азиз. Чӣ ба манам табрик накардестем? Ман хирсандам. Э, бародаро, имрӯз яке ай рӯзои беҳтарини ман ай. Ман ҳамин рӯз, бовар куне, орзуе ки дар дилам буд, беҳтарин орзу, бузургтарин орзуе ки доштам, ҳамун орзум, иншааллоҳ, ки ҳамин рӯз як маслиҳат шудагай, амалӣ мегардад. Ман медонам, ки тамоми мардуми мусалмон дар дилшон ин орзуро доранд, ки сафар кунанд ба хонаи Аллоҳ. Ҳамин хела аст. Ҳама бародару хоҳаро, ба фикрам, ки ҳамиҷа ҳамин орзуро дар дилшон доранд. Насиб кардагӣ боша, иншааллоҳ, Аллоҳи нозанин розӣ боша, як моҳи шарифи Рамазона, бародарои азиз, дар хонаи Аллоҳ мегузаронем, иншааллоҳ. Як моҳ дар хонаи Аллоҳ, иншааллоҳ, моҳи Рамазона мегузаронем. Дуо мекунем барои ҳамаи шумо, иншааллоҳ. Шуморам ҳамагон барои мо дуогӯ бошем, бародаро. Бовар куне, хирсандим охир надора. Инами хеле ку, инами хеле хез гирифтасем, инами ҳаяҷон, бовар ку, инами хел ами дига ҳаяҷон да дуромадам, рафтум, ними гова харидум, як гова нимша харидум, овардум, гуфтум, аксияи казанкабоб сар метем. Хирсандии ман да тамоми мардуми ғариб хуш шаванд. Э, бародар, 180 рубл скидка кардам, чтобы ки ҳами бародаро биёянд, хиран, шикамакшон сер бо, иншааллоҳ. Бародарои азиз, пешай рафтан, пешай сафар кардан ба хонаи Аллоҳ, иншааллоҳ, як ё пешай рафтан, ё баъди омаданам, иншааллоҳ, як оши наҳори ҳами қоидавии кори калон, иншааллоҳ, Аллоҳи нозанин накушамона, дар ниятмон ҳастай, ҳами як оши наҳоре кунам, ки ҳами мардуми ғариб, мардуме ки дар стройкаҳо кор мекунанд, дар сохтмонҳо кор мекунанд, ҳама каса биёяну ҳами оши наҳор шинану ҳами ранги ошои наҳори тоҷикии худмон, ҳами оша тика кунанд, печонанд, ҳами фикр кунанд, ки дар ҳами оши наҳори Тоҷикистонанд. Да мақсад, ҳами фикр кунанд, ки Тоҷикистонда оши наҳор дар рафтагӣ шиштагӣ, оши наҳора заисҷанд, иншааллоҳ. Иншааллоҳ, бародарои азиз, шумо дуогӯ бошем, бародарои азиз. Маҳз, бародарои азиз, дуоҳои шумо ай. Маҳз, бародарои азиз, анамун модарое ки барои ман дуо мекарданд, Аллоҳи нозанин умракошоно дароз, Аллоҳи нозанин фарзандакое ки гум кардагиан, фарзандое ки мисол айғамои ва ё чашм дар роҳ ҳастану моро занг мезанану, мақсад, наворои моро тамошо мекунану аз мо илтимос кардагиан, ки мисол барои фарзандам, барои духтарам, барои бачам видео кун гуфта, мисол, мо суханҳои онҳоро рад накарда, кори онҳоро ба анҷом расонидем ва онҳо барои мо дуоҳои хайрам карданд, дуоҳои хубам карданд. Шояд дуоҳои ҳамун нафарҳо мустаҷоб шуд, ки имрӯз орзуи беҳтарини ман амалӣ гашт, бародарои азиз. Орзуе ки дар дилам доштум, вале ҳами зиндагӣ имкон намедод, вақт имкон намедод, мақсад, ҳами чиза туғрӣ намешуд, туғрӣ намегирифт. Ин имрӯз маслиҳатҳо шуд. Иншааллоҳ, ки, иншааллоҳ, ки, бародарои азиз, сафар мекунем ба хонаи Аллоҳ. Кадом нафарое ки дар шаҳри Санкт Петербурген, наворои моро пайгирӣ кунен, иншааллоҳ, шуморо ай хабарҳои хуб хуб қафо намемонен, иншааллоҳ. Ва кадом нафарое ки дар Питер ҳастен ё ин ки Питер меҳмонӣ мебиёем, фаромӯш накунен. Як ҳафта оли видеош мебуро, бародаро, видеош ҳозир мепартом, ози не, саҳар мепартом, саҳар, ҳами саҳар қати мепартомша, чтобы мардум ҳами хоб хезам хел телефонаш ҳами хел ҷилин ҷилин куна, нигоҳ куна: ваҳ, аксияи казанкабоб рафтем, ин рӯз аксияи казанкабоб гуфта хезан, музаву рӯза кунан, бироян, биёян, ҳами казанкабоба занану ҳамбас кара, паси кору боршон шаванд. Нигоҳ кунем, бародарои азиз, казанкабоб 430 рубл буд, 430 рубл буд ҳами казанкабоба мо, бародарои азиз. Нигоҳ ки, дар рӯш 20 рубли нонам агар қуш кунем, меша 450 рубл, 30 рубли чоя қуш кунем, меша 480 рубл. Ҳамина мо ай 480 рубл хамондем, да 300 рубл овардем. 300 рубл да казанкабоб, ним нон, я чой, мешинем, мезанинем, хел меброинем, хел кор мери, шикамак сер, хинукӣ иншоалло таъсир намекунад, меброя, қафи кору бору зиндагит мешӣ. Аллоҳ баракатон тия. Иҷа, бародаро, бисёрш дар бораи бой пурсидесиям. Бародарои азиз, дар бораи бой ҳози маълумотҳоро метем тона, хуб гӯш кунем, бародаро. Кадом бародарое ки пурсидестен, Исмоил, бой кай сар мешавад, ҷанг кай сар мешавад, ман як бор мефаҳмонам тона. Нигоҳ кунед, бой сар мешавад соати ҳоли соатҳои ямина ҳоли мегум. Хоб, бой сар мешавад, бародаро, соатҳои 2:00 ба вақти Москва, а ба вақти Тоҷикистон бошад соати 4:00. А муҳорибаҳои асосӣ, муҳорибаи яъне Ислом Махачеву Муин Ғафуров, ятиш соатҳои 6:00 дай, 6:00 саҳар ба вақти Москва, ва ба вақти Душанбе бошад соати 8:00 ай. Мақсад, ҳамун чӣ ғода мешавад, ятиш соати 6-и саҳарда ба вақти Москва, ба вақти Тоҷикистон 8-и саҳар. Бой асосӣ худаш соати 2:00 сар мешавад, бародаро. Э, гаптон надорум, шерои нар, зинда бошен, ба худо, ҳар ки ҷое боше, соқу саломат боше, зинда боше. Ҳалқум қоқ шуд, як чой хӯрам. Бисёр ҳами ҳаяҷон да мебиём ку, ҳами вақти хурсанд мешавам ё зиқи бад мешавам, мехоҳам ҳамин чиза қатъи шумо тақсим кунам, бародар, ҳами хурсандӣ ман, ҳамин феълм, ҳамин зиқ шавам, хӯрданда медурам, эфира гирён мекунам, хӯрданда медурам, ё ки хурсанди бадам бошам, хӯрданда медурам, эфира гирён мекунам, мешинам, хӯрдана сар мекунам. Мақсад, намедонам барои чи ҳами хеле умда, ҳами чӣ хеле ҳастам ки ҳами зиқ шавам, мефурама, хӯрдан гирам, ҳами хурсандам шавам, мефурама, хӯрдан гирам да. Ҳами хеле ман ҳеҷ намеём дига, хӯрам. Саломат бошен. Кадом бародарое ки иҷа акая паспорт гум шудага, дар ки ҷо гум шудага? Иншааллоҳ, иншааллоҳ, бародарои азиз, иншааллоҳ, барои ҳама дуогӯем, иншааллоҳ, дуо кунем, бародарои азиз. Хоб, нигоҳ кунем, бародаро, бисёриётон инҷа пурсидестен ки кадом ширкат қати чӣ хеле мери, ки қати мери. Ширкати Ҳаҷ Центр қати, бародаро, аллакай ман видеоша дар шабакаам гузоштагим, дар каналам парфтагим. Кадом нафарое ки мисол сафар карданем ба хонаи Алло, ҳози ман як бор 1500 долларда як моҳи шарифи Рамазон дар маконҳои муқаддас метавонен сайру гашт кунен, ҳаҷ кунен, тоату ибодат кунен. Хоб, даи 1500 рубл дохил мешавад гостиницаҳош, хурду хӯрок, ҳам гостиница дар Мадина, ҳам гостиница дар Маккаи Мукаррама. Мақсад, сайру гашт, автобуса дохил мешава, мисол ҳамон автобусе ки мегира, айсусу мегардона, ҳавай дохил мешава. Мақсад, ҳамаш дар ҳами 1500 рубл дохил мешава. И хеле нарх нест, бародаро, занг занен, любой ширката пурсон шавен, и хеле нарх қати, рости гап, оли чою мерехт, и хеле нарху наво, бародаро, ёфтан қиндай дар вақту замона. Ина ман, бародарои азиз, шумо да пешниҳод кардастем ширкати Ҳаҷ Центр. Нигоҳ кунем, бародарои азиз, иними бародар, иними бародаре ки дар инҷа ман мондум чиша. Мақсад, нигоҳ кунем, бародаро, иними бародар, ина рақамҳои телефонаш, иними на. Кадомҳоятонда ки дар кор боша, гап занен, роитон мекунам. Ҳаҷи умра, ҳаҷи фарзӣ, кадометон сафар карданӣ бошен, аз ҳама ширкати арзонтарин ай, бародаро, аз ҳама ширкати арзонтарин ва ай ҳама ширкате ки таҷрибаи коришон беҳад калона. Офисшон дар Фудсити, дуюм этажда қарор дорад. Бародарои азиз, кадометон ки мисол рафтаниен, мехоҳен равен, ай офисшон ай пеш, ай наздик бинен. Ина адресҳои офисшонам дар ҳамиҷа гуфтагим, бародаро, ки мисол метавонед, ки равен дар инамиҷа, ай наздик ҳамроҳшон бо суҳбат кунен. И бародароро мешиносен, и бародаро бисёр ҳамин одамои медийный лицора бисёр равон кардагиан. Мақсад, чандин ҳамин нафарора равон кардагиан. Ина, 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 ина рекламашон, ина диди, ина, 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 диди, иними одаморо дидагиан, иними одаморо, ина. Ина СМ Шариповам реклама мекунашона, бо чандин блогерҳои дигарам реклама мекараншона. Иними, иними ширката диден. Наилучшим образом. Также в стоимость поездки входит экскурсия святых мест. А более подробно вы можете узнать, посетив наш офис. Ждем всех вас. Ширкати Ҳаҷ Центра ин бародар. Салом алейкум, рафти омадӣ, номи кафета Ҳоҷи Исмоил мон гавдез. Не, яки бародаро, аз номи ҳоҷигӣ бояд суистифода накунем, бародарҷоно. Рафт, саломат боше, саломат боше. Салом алейкум, ака Исмоил тоҷик. Исмоил, як казан бизан ку, бинем таърифита. Охи бародар, коргароро ҳамара ҷавоб додагим. Саат 12-и шав шуда, ҳичка нест. Коргаро биёянд, бо кора сар кунанд, иншаалло казана мезанем, бародаро. Казана пагоҳ ҳамроҳи шумо, бародарое ки дар шаҳри Санкт Петербург қарор дорем. Корхонаи мо аз саати 9:00 кора сар мекунад то саатҳои 10, 11, 12, 1-и шава. Кадометон ки ягон маърака дорен, ягон тӯю день рождения, ягон хирсандӣ, ягон чӣ дорен, пешакӣ алло мегӯен: «Исмоил, мисол, мо иними қодам мебиёем, ҳамин қа ҷо тайёр кун». Ҷотона тайёр мекунем, чӣ хеле ки маъқултон боша. Хоҳен, мерам, меваҳои ҳами гуфтию гапо, мева, певау, кола пола, исус, ҳами гирду бано, ҳама тарафа тенҷ мекунам. Не ки, бародарои азиз, як чиза ногуфта намонам, ки корхонаи мо да, алҳамдулиллоҳи нозанин, то ин рӯза ҳамин маводое ки гуфтию гапо ҳастанд, нӯшокиҳои спиртиву иними чизо, на фурӯшдай, на хӯрданаш иҷозатай. Ман иҷозат наметиҳам, ки дар дари корхонаи ман ягон кас арақ биёра хӯра, ягон чизи спиртной биёра хӯра ё ягон чи биёра зана. Дар ин корхонаи мо ин чизо нест, иҷозатам дода намешавад. Фарқ надорад, 20 нафар мебиёӣ, 30 нафар мебиёӣ, агар ки қатитон ҳамин чизо оварданӣ бошен, лучше пеши ман набиёед, барое ки бо ман ядди гапи хунуки дига мезанамтон, дилтон зиндагӣ хунук меша, мебироен, мерен, я ҳаёт гуфта мегарден, ки Исмоил моро барои ҳамин арақхӯримон фалон гап гуфт. Барои ҳамин лучше дар корхонаи ман ин чизоро напурсен. Ай ман, бародарои азиз, напурсен. Як ягон рӯз сарам тасб карагиай, қандам баланд шудагиай, ҳамин чиза мебиёен, остак мегӯен, ҳамин чиза, ҳамин хеле ки ман мегирим, сразу телефона мебарорам, видеотон мекунам, мегӯм, ки эй, бинен, иними бародар тоҷикай, мусулмонай, мисол, омада инамиҷа арақхӯрик дора, арақ хӯрдания мешен, ба хафа. Ба ҳамин хотир, бародарои азиз, лучше одамое ки ҳамин чи қати заниматься дорен, ҳамин чи қати кор дорен, накунен, бародарои азиз. Мисол, напурсен манам, набиёен ҳамин чизо. Акам, паспорта бихон я бор. Кадом паспорта, бародарҷон, бихонум? Я уважаю таджиков. Зинда бошем, бародарои азиз. Ака, ҳамун паспорта бихон. Кадом паспорта? Исмоила бераҳмаш. Бародарои азиз, бой саати 10:00 ба вақти Москва сар мешавад, ба вақти Тоҷикистон бошад саатҳои 4:00. Фаҳмидӣ? Мега спиртной мехӯрам по-любому. Ман намемонам ягон кас дар корхонаи ман ин чизоро истифода бара. Як карат ман дар Тоҷикистон будум, гуфти ӯ гапо, ҳаминҷа як бригада омадиян, бачаҳои узбек омадиян, узбек бачаҳо, ҳамин тоҷикои худмон якҷоя, гуфти ӯ гапо, як бригада омадиян, гуфтиян ки мо нагуфтиян, э, короче, шиштиян, ташкилира гирмид кардиян, овардиян ҳама чира. Як чиход ҳамин хел нигоҳ мекунанд коргаро, ки қитқитӣ карисиян. Фаҳмиди? Сразу занг мезананд додарма, бо додарам не, додарма занг мезананд, мегӯям: «Муртазо, хе биё, ки иҷа як бригада омадиян, короче, ҳамин камкам чиқи-чиқи карисиян». Додаро мебиём, мега: «Бародаро, хезен аиҷа, иҷа мумкин нестай, хеле чизоро нахӯрен». Хе ки қатӣ хай ҳамин одами задагӣ чӣ хела қатӣ додарам гапошон мегиреза, камкам хеле додубой мекунанд. Иҷа бачаҳо мебиён, мегӯян: «Не, ба хуби хезен, ҷамъ кунен, аиҷа лоқу пустактона ҳуй хӯрен, ки оз ягон та футбол мекунем». Короче, мехезан, ба остак ҳамун чизи чораҳошона мегиран, ба қатишон мебироянд, меран. Хулоса, ки ман анде сир мекунам ҳамун хел одама, пул намегирам ҳамун хел одаму, но иҷозат наметем ҳамун хел одама, ки мақсад ту намехӯри. Астағфириллоҳ ку, бародар, астағфириллоҳ ку. Нависонда, арақ мумкин нест, пиво бихӯрем. Хай, астағфириллоҳ, бародар. Ва алайкум ассалом. Бой аз кадом канал мешавад? Бой бародарои азиз, чанд канали Телеграм да мешавад. Телеграм дошта бошед, агар телеграмотонро нигоҳ кунед, UFC 300 тим чиай? Короче, ана муҷадам мешава бой. Оли оли пеш ай бой, иншолло ссылка ҳоша мемонем, кори соз мекунӣ, брат, суме ки айрои ҳаром мея, барои ҳаром мерава, пива мешава, брат. Хурда не, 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 бародаро, умуман, умуман ягон намуди спиртной истифода бурданаш мумкин нест, дуруст нест. Салом алейкум, ака Исмоил нависонда. Ва алейкум бар салом. Фаҳад арақа чойхӯрӣ мемирӣ. Ава ягу. Ҳиҷома мега барои занҳо ҳаст? Не, не, бародар, апа меши, не, надорем. Чӣ қаҳар раст дорӣ нависонда. Э бародаро, ирӯз ами хел ман ами саҳар инем хеле энерҷӣ гирифтагӣ, ман ҳарас дорум ай саҳар, ай яке аз рӯзҳои беҳтарини ман. Илтимос, да ҳамин рӯз мана дашном накунен, ягон чи наген, зиқм накунен, хирсандӣ ма вайрон накунен, да, илтимос, бародарҷоно. Салом алейкум, ака Исмоил несундай. Во алейкум бар салом. Бародар, зиёрати ҳаҷ 14 рӯзи аввали моҳи шарифи Рамазон 1250 доллар. Кадом нафарое ки як моҳи Рамазонро пурра дар хонаи Аллоҳ гузаронданианд, 1500 доллар ай, бародаро. Мақсад, дар ин 1500 доллар дохил мешавад гостиница ҳо ҳам дар Макка, ҳам дар Мадина, ҳамон маршруте ки шуморо мебара, мебиёра, мисол, авай дохил мешава, хурду хӯрокш дохил мешава. Ва боз кадоме ки аз номи шабакаи Исмоили Тоҷик, именно айдоми Исмоил гав мезана, дар уҷа якта эҳроме ки нархиш 3000 рублай, як эҳром тӯҳфа карда мешава. Хоб, хай, яки оби замзам дар даруни ҳамин тур худаш дохил, 5 литр оби замзам, ҷойнамоз, тасбиҳ, тоқӣ, ино ҳамаш дар даруни ҳавай дохил мешаванд. Чои самоварӣ ай? Бале, чоюм самоварӣ ай, бародарҷон, чоюм самоварӣ ай. И бача мега, точно банк задагай. Бародар, и кайфияте ки ирӯз ман кардестам, и кайфията ягон одами бангӣ намефаҳма, ягон одами ҳангирам намефаҳма, бародарҷон, фаҳмидӣ? Ина ай Арабистон занг зеста, якам занг зеста. Салом алейкум, ака. Меша, алҳамдулилло, ака. Оли ман дар прямой эфирам, агар ки чӣ набошад, дертар занг занам. Чихе ҳаҷо, чихе соз гаштест ёхӣ? Мебуром, зангит мезанам, иншаалло. Пешакӣ занг зан, муҳинда бо бой натия, ака, озод гирифт, подводить накуна бо. 150 долларш, 1500 долларш 150 000 рубли русӣ меша. Қариб ҳамин 150 000 рубл меша, да, гӯем ҳамаш қатӣ. Ба тоҷикӣ худмон боша, намедонам чанд сум меша, 15 000 сомон мешуда боша, 17 000 сомон мешуда боша, ҳамин қа меша. Ҳозир бе ман хе мезанам, мефаҳмам. Хе як минут бестен, ман иҷа бу программаи хели доллара ба русӣ мегардондагӣ хели чӣ дорум. Як минут иними хе бесте, ман ҳозир мезанам, мефаҳмем, бародаро. Хоб, доллар, доллар, короче, нигоҳ кун. Хоб, доллар, доллар 1500 долларш, 1500 долларш ба пули сомонӣ, бародарои азиз, 16 000 сомону 16 377 сомон. Ина, бародаро, 16 377 сомони тоҷикии худмон, як моҳаш, як моҳи шарифи Рамазон, бародарои азиз, дар хонаи Аллоҳ, дар маконҳои муқаддас сайр гашт мекунен, ҳаҷ мекунен, тоату ибодат мекунен. 16 377 сум ба пули тоҷикӣ. Ба пули рубл боша, оли ба пули рубл 153 741 рубл ай, бародаро. 153 741 рубл ба пули русӣ мешавад. Ина 1500 доллар, 153 000 гӯем, да, фаҳмидем, бародаро? 153 000 якмоҳа, як моҳа, бародаро. Ин на самом деле, бародаро, и хеле нарх нестай. Дар ҳозир ягон ширкат дар хеле нарху наво нест, бародаро. Ай бошам мумкин, но ман, бародарои азиз, надидам, ростига. Бародарое ки ами Саттор Сатторов, бародарҷони азиз, Биё, ман тара лучше чёрный кунам дар ҳамин рӯзе, ки ҳамин настроение м 100%. Настроение ма вайрон накун, бародарҷон. Аллоҳ нигаҳбонтон. Ин бародаре, ки мегӣ дар муин 20 000 рубл мондам, охи, Аллоҳ гуфти ӯ гапо ақл тапурра гардона. Хонаобод, ӯ 20 000-а роӣ намекунӣ, кампири очада як сару формаи зимистона куна, як ду-се кило гӯшт гира, бара хонада, як жарить парить куна, як дуои буз балатия. Ана 20 000 сомон, и 20 000 рубл, э 20 000 рубл, и 20 000 рубл 100 000 рубл туда фоида мебиёра. Ё роӣ намекунӣ як ҳамсоятон дай, апа дай, додару дай, хоҳару дай, як шахси наздик да? Э, бачаҳои ёш, ҳайф да, ҳайфи ҷавонмардитон, ки имрӯз дар роҳи ҳаромен. Пуле, ки ба меҳнати ҳалол кор мекунен, мебурорен, дар як як чизи ҳаром сарф мекунен, як бозии ҳаром да. Охе, э, Аллоҳ ҳидоят куна ҳамаи моро, шуморо. Аввал Аллоҳи нозанин ҳидоят куна мора ва баъдан ҳидоят куна Аллоҳи нозанин шуморо, бародаро. Ака, қатъи арман бизан бар қасди душманон истонда. Дар канали СМ Шарипов 13 000 сомон. Вай, бародар, 14 рӯзай, ин як моҳай, бародар, як моҳ. Вай 14 рӯзай. Ана, ака, ҳоди бе 1250 рублш чанд сум меша? Ҳами ширкате, ки ман қатъи ҳами ширкат мерам, ҳами ширкат ҳаму СМ Шариповам реклама мекуна. Охи, ҳами ширкат ҳаму СМ Шариповам реклама карагиай, бародаро. 128 000 рубли русӣ мешидай 14 рӯзаш. Хоб, ана аку ба пули тоҷикии худмон 13 000 сомон. Ина 13 000, 13 000 мешидай. 14 рӯзи аввали моҳи шарифи Рамазон 13 000-ру 647, хай, 13 000 сомон да гӯем. Ина, бародаро, ӯ ҳамун ширкате, ки ҳоли ман гуфтесем, ин ҳамун ширкате, ҳамун ҳаҷ центра. Охи, салом. Во алейкум ба салом ва раҳматулло. Акай Исмоил, ош да гап нест, ба худо. 2 сол ждать кардум, ай Қазоқистон омадум Питер, ахир оша хӯрдум. Оши зур, оши шумо даже 1000 рубл меарзад. Э, зинда бошӣ! Оши Исмоили тоҷик оши беҳтарин ай, бародаро, оши номри як. Мезани, ҳумбас кара мегардӣ. Оши гизалай, бародаро. Ман боварӣ дорам, ки оше, ки дар корхонаи мо ҳаст, ош, иншааллоҳ, оши пеши пешай. Ҳар ҷодаи хеле ош омода намекунанд. Бо ҳамин даст қати хириша, ҳамин тиккаро ҳамин мепечонӣ, рӯи даста ду бор мезани, ҳам мегирӣ, пеш мекунӣ. Гушна мондум, бо гушна мондум, бо гушна мондум. Агар не, ҳамин нав хӯрда будум, бо гушна мондум. Ака Исмоил, саломат бошӣ. Дар каналес ҳамин ҳаму ширкатай, бародар. Қатъи бо ки бой дорӣ? Ман қатъишка бой. Бой кай сар меша? Бой соатҳои 2 шаб ба вақти Москва. Ва алейкум барсалом. Ва марал 09, марал 09 нависондагӣ, Аллоҳ хору залилат куна, бадбахти лаим, ба и дашноми карагӣ. Биё, ман сразу чёрный кунам, ки асабома вайрон мекунӣ. Марал, марал 09 кардагӣ, асабома вайрон мекунӣ, ба ягон дашноми безеб мекунам. Ман ака гуфтум, дига дашном накунам. Охи, ака, чӣ иқа пул гуфтести ку, ҳаму пул кофтесему. Ака, и саҳар бой тамошо кунем. Салом, ҳоҷи Исмоил, як китоби Қуръон туҳфа кун. Гап нест, бародарҷон. Ҳамин одаме, ки ҳамин гапа нависондӣ, биё корхонаи ман, як китоби Қуръон туҳфат мекунам. Бародар Алиҷон Салимов, биё корхонаи ман, бародар. Ҳамин ту китоб хонда тони, мисол, китоба хони, не ки набари таи сармунӣ ё дар болои шифане. Биё, бародар, ҳамин як китоби Қуръон айнои ман, иншаалло, дар ту туҳфа. Ина, биё, бародар. Ягон билети бесум нест, брат? Як чордаҳум равем. Не, не, Насрин, мо дар Москва документ надорем, ҳаҷ равем, меша? Меша, не ки маусу омадантон камтар риск меша. Айси, иншаалло, мере бе ягон мушкилӣ. Аусу агар гӯи дри Россия биём, бе документ гаштагӣ, мисол, мумкин ки намонанд гаштан ё ягон депорт, визата мумкин маҳкам кунанд. Мери Тоҷикистон, я 90 рӯз меистӣ, ба мегардӣ, мебиёи хона. Э, мардум, тоҷико қатӣ нарем, гишна мен бирид. Инаи бегонапараста бинда, Имомиддин Алиқулов. Иними хеле гуфтен, гуфтен, иними шумо биромаде, иними пас заде, пас заде, пас шуда рафтесиян одамо. Охи, як гапи хуб зан. Салом алейкум, акай, братан. Во алейкум бассалом, во алейкум бассалом. Рост, оши бомазза. Э, зинда бошӣ, гапат надорум. Я бародар нависонда: э, гумша, ҷодугар қатъи ош пошуд. Астағфириллоҳ, бародарҷон, бародар, наход ту мана ҷодугар гӯӣ. Ман ба киҷон ба ҷодугар монанда? Ҳамин ман дар ҷодугар монандам? Дар киҷо диди ман ҷодугарӣ кардем? Кира ҷоду кардем охи? Кира ҷоду кардем, ки ти бо мана ҷодугар гуфтесӣ? Ва алайкум ассалом, ва алайкум. Гап нест, ҳама қурутов, ош, манту, шашлик мо рафтагем симени. Гапа надорам, додар, инемитари гапо меган, мотивация мегирам. Бо ака Исмоил, чойхона дар кадом тараф? Дар Санкт Петербург, метро Приморский, Железноводский, 68. Бой кай сар меша? Саати 2-и шав, бародаро. Исмоил, ту вообще неинтересный, мегам, медони ҳамира? Хай, неинтересный, бародарҷон, куҷо дуромадай, мана тамошо кардеси? Неинтересный мегиу, медурои, мана тамошо мекунӣ. Чизот дига? Обо, ози метро кор мекарда боша, биёмай метро ба Ветеран Прима. Не, не, оли корхонамон маҳкама, бародаро, корхона маҳкама. Шери нари, брат, ту брат, зинда бошӣ. Ҳазор раҳмат, бародарое ки суханои хуб нависондесен, мотивация додесен, ҳазор раҳмат. Аллоҳи нозанин чӣ нияту орзуе ки нисбати мани, як бандаи оддии додартону акатон, як инсоне ки мисол, хоб, аз паси зиндагии худамамо кӯшиш мекунам, ки дар бари бародару хоҳаро бошам, дуоҳои хуби шумо, иншааллоҳ, бо мақсад мо да қувва мешаву бо рӯҳияи мо боло мешава, иншааллоҳ. Қувватдиҳанда Аллоҳи нозанин қичай, вале дуоҳои шумо, иншааллоҳ, сабаб мешава, ки ҳами як мотивация мешада. Мақсад ҳами як гумша дар борз борзи нависондагӣ, Аллоҳ хорот кунад. Қурутоб ҳастми? Ман мерафтагӣ, ози нестай, озирашда қурутоб нест, иш шавида нест, саҳарда ҳаст, иншааллоҳ, қурутоб. Ина, бародаро, менюи моро нигоҳ кунен, ина, э, нигоҳ кунен: шӯрбо, ҳолим нигоҳ кунен, шӯрбо, лакман. Киҷода камера? Шӯрбо, лакман, қурутоби ба гӯшт, қурутоби бегӯшт, омаде нафс каре, қурутоб ба гӯшт, қурутоб бегӯшт, фатир шӯрбо, манти, пулов, казанкабоб, казанкабоби говядиниай, самса ҳастай, моҳӣ ҳастай, ба стейк ҳастай. Баъд, бародарои азиз, шашлик, чанд намуд шашлик дорам. Шашликҳоро ай Пловхаус мебиёрам, бародаро. Чӣ дурӯғум? Ман худо мангал надорам, ман шашлик омода намекунам. Шашлика ай Пловхаус мебиёрам. Пловхаус боша, агар дар Пловхаус клиенти қурутобу клиенти чӣ шава, ва ё ай мо заказ мекунам, мо ай ва ё заказ мекунем. Фаҳмидем? Мақсад ки ина нигоҳ ки мо ҳамкорӣ дорем да ҳамсоягӣ. Эй, мо қурутобхонаи Исмоил Тоҷик қати Пловхаус мо рақобати дӯстона дорем, бародаро. Нигоҳ кунед, клиент мебиёд да ман, мега ки: «Бародар, ман дилам лӯлакабоб каштеса». Занг мезанам: «Лӯлакабоб, подвал, сета лӯлакабоб». Ва ё да агар закази қурутоб шава, ё занг мезанам, меган: «Қурутоб фалон фалон гир хамон». Фаҳмидӣ, бародар? Мақсад ки мо иними хел рақобати дӯстона дорем. Вай пули қурутоб ба ман да мета, ман пули шашлика вайда. Мақсад ки мо бай монда дӯстӣ дорем. Пловхаусам ая додари тоҷики худмон ай. Бародарои азиз, ҳар ки ҷое ки ҳастен, кӯшиш кунен дар бари мардуми тоҷик, дар бари бародару хоҳари мусалмони хитон рост бошен, кӯшиш кунен кӯмак расонен. Кӯмак расонда наметонен, гапҳои безеб нагӯен, суханҳои нито нагӯен. Мисол, мотивация я бародаратона паст накунем, накушем. Ака, бой да чӣ бинем? Боя, иншоалло, ҳами каналҳои Телеграм да мебироям, рафта метавонам Россияштра. Ака, дар корот муваффақият, пешравӣ Алло насибат куна. Не ки рафтӣ дар ҳаққи ғарибача. Иншааллоҳ, иншааллоҳ. Ака Исмоилҷон, ам паспорта мегум, дастантон намепартоя ки пайдо мешава. Кадом паспорт, бародар? Салом алейкум, бародаро. Чӣ ба мо якдигаримоно дашном мекунем? Гапои хуб намедонам охи, барои чиам хеле боша. Брат, привет мети. Салом алейкум, арман заминашид бойда. Бале, ака, ошта хӯрдум, ош шуд 1000 рубл меарза. Орзу дорум, ки қайла бихӯрам. Нархиш чандай? 700 рубл мераса, бародаро. Қайла 300 граммаш 500 рублай. Ами 300 граммашда мани ман сер мекуна. Агар бо ягон таи дига боша, ки мисол, ина мисол, 2 рӯзи чи нахӯрда боша, биёя, хай, 500 рубл 500 грамм гира. 500 граммаш, бародарои азиз, 800 рублай. 300 граммаш 500 рубл. Ами 300 грамм қайлара мебиёрӣ, пешда мемонӣ, мепечонӣ, мезанӣ, сер мекунӣ. Қоидави сер мекунӣ. Ҳами гуфти ӯ гапо, агар чиқа гушнаи бадам мондагӣ набошӣ, ҳай ҳами қадар сер мекунӣ да, мақсад нормально 500 рубл да. Абжораи чӣ ту нависон? Ҳоҷи Исмоилҷон, ба пеш гап нест, як паспорти брашка гум шудагай. Майли, рӯй ки мемонам, дар Телеграм мепартом. Ака Исмоил, коре мекунӣ, саҳар ба барвақтӣ меомда. Бародарои азиз, аз пагоҳ аксияи казанкабоб, як порс казанкабоб, ним танон, як чойник чой. Ин хеле чоё, эҳ, чоя резондум бу, бо ҳами бурукум да чой рех. Кай ма ҳамин авҷ мегирам, чой мереза, бурукум тар меша, я чи тар меша. Нигоҳ кунед: як чойник чой, бародаро, ним танон, як порс казанкабоб, 300 рубл. Як ҳафта аксия дар корхонаи Исмоил Тоҷик давом дорад. Бародарое ки дар территорияи шаҳри Санкт Петербург, Ленинградский область қарор доред ё ин ки ай дигар шаҳрен, мисол, яке гузартон тарафи Питер, мега: «Гузарат тарафи мо афтод, аз ҳолам назар намо». Мақсад, яке гузартон тарафи мо мебиё, метонем биёем, бародаро. Мисол, аксияи казанкабоб як ҳафта давом мекунам, мешинем, мезанем, сер мекунем, иншоалло меравем. Стека да мангал мепазе, бародар? Ҳам стека да мангал мепазем, ҳами хеле чизак дорем, дар духовкарам мепазем. Мисол, агар желаниетон боша, мангалда ам омода мекунем, бародаро, мангалам дорем, зиқ наше. Салом алейкум, чӣ ба ҳақорат мекунем? Намефоротона тамошо накунем. Бале, росохи, а бача, накунем тамошо, не ки ҳақорат накунем. Мурғ банга задай мурда, астағфириллоҳ гӯ. Борз, борзи, дар ки ҷо дидӣ ман паҳд чизи ту гуфтагиро истифода бурдам? Ҳарром, худат ҳамун чизоро истифода мебарӣ, паҳд медурӣ, ба иҷо одамо да туҳмат мекунӣ. Салом алейкум, чӣ ба ҳақорат? Биё, ҳами борз, борзира удалить кунем. А бародаро, кадоме ки ҳамин рӯз дашном мекунад, ягон гапи нито менависад, ҷошда удалить мекунем, чтобы настроениеро вайрон накунад. Чӣ гуфтен, ака? Бой дар Телеграм чӣ мезанӣ, меброя? Бой дар Телеграм, канали Исмоили Тоҷик биро. Ҳамин бой сар шуд, иншаалло, ссылкаоша мепартом, через ҳамун ссылка медроен, иншоалло, бояд тамошо мекунен. Саатҳои 2 да сар меша. Ака Исмоил, ман клиенти худтам, да як ҳафта се бор мерам. Ака, ма постоянный ҳамуҷа. Клиентои постоянный, салому алейкум, чӣ хелен, созен, тинҷен? Салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Мега, шашликпаза чанд пулӣ метан ҷои шумода? 120 000. Дар куҷои Питере? Дар метро Приморская, Железноводская, 68. Ош кай аксия меша, бародар? Оша иншааллоҳ мекунем аксия. Ҳоли ҳамин аксияи казанкабоба гузаронем. Бародарои азиз, мо аксияи қурутоб ташкил карда будем. Ин имрӯз аксияи қурутоб ташкил кардем. Ҳаминҷа бисёр бародаро гуфтанд: «Исмоил, як казан сарте бас кинем иқа». Баъд аз чанд қа кор набуромадан, мақсад, жирои тана гуфт овшудаги, ҳамин як казан саре. Гуфту, хай, иншааллоҳ, мебинем ки хай, Аллоҳ розӣ буда. И хости Аллоҳ, бародарои азиз, Аллоҳ хост, ҳамин кор шуд. Мо бандо айда, Аллоҳ агар розӣ набоша ку, ҳеч и дурӯғай. Аллоҳ розӣ набоша, ими чоя бардошта хӯрдан да фурсат намеёбӣ. Ба ҳамин хотир, алҳамдулиллоҳи нозанин, ин ҳама ба фазли Аллоҳи нозанин. Бародарои азиз, ҳазор раҳмат. Ака Исмоил, агар муин занад, 20 000 рубл дар картат мепартом, дар гапам ҷавоб метем. Оҳ, и кияй дар карти ман мепартом? Напарто дар карти ман, бародарҷон. Модару да рӯй ку, модару да ҳамсояҳо табиим, ягон тиш агар камбизоат бошанд, кӯмак да ниёз дошта бошанд, ва ё да рӯй ку. Аввал модар пурс, аката пурс, додарта пурс, хоҳарта пурс, ҷиянота пурс, занта, фарзандота, хештаворта интересовать, ки ягон нуждаться дошта бошанд, да ҳами 20 000 ва ё да рӯй ку. Агар ки, мисол, нуждаться надошта бошанд, ба гир, мақсад, як тақсимш кун, бародар. Э, гап нест, ош бошад дода. Саломат бошӣ, боши, ака Исмоил. Гап нест, ҳами бор зира дафш дафш кардам. Салом, ҳоҷӣ, мо да ислом чӣ дар кора, бояд муин дастгирӣ кунем. Ҳози миём, ага не казанка. Ҳози не, паго, ай паго, бародарҷон, аз паго. Бародари аҳли ислом, дар куҷои Питери? Дар метро Приморская, Железноводская, 68-да. Салом аз номи бачаҳои Развилкаи ноҳияи Восе. Мардуми Восе, зинда бошед. Мардуми Развилка, гап то надорам. Агар ака Исмоил, агар муин занад, 20 000 рубл дар карда. Не, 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 на ман напарто. Мо доз 150 000 рубл кор дорем мангалда. Хай, нағз, охи, Алло баракати тия, беҳтарин да, бародарҷони чиз. Ака Исмоил, ҳамин хе беахлоша дар сари ном, астағфирилло. Ба пеш Исмоил брат биём, я ташкили вазнин айнои мо мешинем. Гап нест, Хусрав Давлатёров, гап надорам, биё бародар. Ака пастаяни улица Дибенка мерем, ош беҳтарина. Зинда боше бародаро. Кадом ки ҷое мерен, Аллоҳ насибтон куна, Аллоҳ ризқтона дар ҳамун ҷа насиб кардагӣ буда, мерен мехӯрен, ҳеҷ гап надора бародаро. Мо ба касе бахилӣ надорем. Мо ягон каса конкуренти худам, ман бародарои азиз, ягон каса конкуренти худам ҳисоб намекунам ва ягон касам конкурент шуда наметавонам. Фаҳмидем бародаро? Ба хотири оне ки ман мақсад бародарои азиз, мисол кору бори хидма дорам, стили кори хидма дорам ва ӯ бародарое ки кафе доранд, чӣ доранд, бо ё мақсад стили кори худшона доранд, кору бори худшона доранд. Мо бояд бародаро якдигарро дастгирӣ кунем, якдигарро пас назанем, бояд чӣ накунем, дастгирӣ кунем. Ҳеҷ гап надора бародар, ҳеҷ гап надора. Рав тоҷики хидмонай, мусалмони хидмонай, рав дастгириш ки бародарҷон. Мақсад се равно ҳамо оша дар як ҷо не як ҷо мехӯрӣ. Худованд ризқи тура дар ҳамун рӯз ҳамун ҷо тугурӣ карда бидай. Ҳеҷ гап не. Маҳмадзафар Арробакашев бародарҷон, Аллоҳи нозанин шоҳидай, ман ин чизоро истифода намебарам бародар. Ин чизе ки ту гуфтагӣ задагиай, шайтонай, алафа задай, меги банга задай, ман бародар ин чизо истифода намебарам. Ай Аллоҳ шарм дор, туҳмат накун нисбати я бародарат. Ман бародарҷон, ман ин рӯз яке аз рӯзои ҳамин беҳтарини гуфти ю гапо зиндагим ай. Ман мақсад орзуи ягона, орзуи бузургтарине ки дар дилам доштам, ҳавай амалӣ шуд бародарҷон. Иншааллоҳ амалӣ мешавад. Маслиҳат кардем, иншааллоҳ мақсад ҳамин хел хоб вай мекунем мақсад. Хорошо, брат, поменяем вилку и ложку, без вопрос. Яке ай Екатеринбург биём, чи чансм я Исмоил, лаббай, лаббай бародарҷон. Салом аз номи бачаҳои развилкаи ноҳияи Восе. Гап нест, мардуми развилка. Хоб курсантҳои МВД Питера як бор файрод бикӯ. Питерда 5 нафарам бовар мекунем. Биёем бародаро, курсантҳои МВД биёен охи. Хай 200 сум партомун, ака сум надорем. Гап нест бародар, карта тарои ки ҳозир мепартомад. Салом ай ҳамадони колхози Ленин. Салом алейкум. Местоположение парто такси за. Не, ҳозир набиё бародар, пагоҳ. Ту шери нари Исмоил ба пеш. Салом алейкум, 8 март душанбе. Мардуми 8 март зинда боше. Амнун нари, ту зинда бошӣ. Ман як савол дорум, илтимос ҷавоб те саволумда. Гап надорум, савол тате. Хай 500 парто ака. Айна бин 200 гуфт, бо мега 500 парто. Ҳами даст додан оринҷ нақапем бародар. 200 гуфтӣ, майли гуфтум, бо 500 гуфте. Оли 500 ҳо гум 1000 мешаванд. Ставката мебардорӣ. Дига миллатҳо хӯрданӣ меян. Бале, мебиёям бародарҷон. Худо нигаҳбон Исмоилҷон. Эй бой гап зан чӣ шуд ё дига трансляция равем. Бародаро, бой саати 2:00 сар мешавад. 2:00. Оли сар нашуда, чашмо танг шудестай кайфӣ. Аллоҳ шоҳидай, ман бародаро ин чизоро истифода намебарам. Модарзод Аллоҳи нозанин ҳамин хел ҳусн додай, ҳамин қа кардай мона, чашмум тангай, чашмум каҷалай, рум каҷалай, лавум каҷалай. Ман шукргузорӣ мекунам, алҳамдулиллоҳи нозанин мекунам ба ҳар як неъмате ки насибам гардондай бародар. Чашмум тангай, ин маънои вай надорад ки ман ягон чи истифода бурда бошам. Якумш чашми ман танг нест, ҳар як чашмай гусола чашм борӣ гуфти ю гапо кат ката чӣ хеле тангай. Ҷои чашми ман тангай, ин чашмои говуя. Ака Исмоил мега билет ба ҳаҷ рафтан як моҳаш чанд сум брат? Ака официант дар кор нест. Не, не, бар ака бой чӣ шид ака Исмоилҷон? Бой бародар саатҳои 2 да, саатҳои 2. Салом, гап надорам, Худованд чашми душманата кур кунад. Омин. Тавилдара ба пеш то как мне надо открыть канал. Без вопрос, биё ҷои ман, ман нишонат метем, мекушои канал кушодан уқа коре нест, 2 минута мекушои. Ҳамин аккаунтҳое ки шумо тамошо дорен, ман овози ҳамин каналай. Просто камтарак дар ҳамин кор кардан дар курай, видео парфтан дар курай, мисол номашат правильно кардан дар курай, ягон ковери нағз ёфта мондан дар курай, мешава YouTube канал. Ин YouTube канал кушодан ягон чи нест. Ин ими аккаунте ки шумо тамошо дорен, ин ими канали YouTube мешавад. Дар ин ими видео партфтан гир мешави блоги. Саломат бошӣ, куҷое бошӣ, салом, зинда бошӣ. Ягон қирғиз дар даҳонам ностуф кадагай бугу. Не, не бародар, қирғиз не, ман алҳамдулиллоҳ бародар мусалмонам. Ма алҳамдулиллоҳи нозанин тоҷикум, бародаро, мусалмонум. Хоб, падару модарам тоҷикай. Худман, бародаро, чеҳраи тоҷикона дорам. Ягон чеҳраи гуфтю гапо вай нестам, повур дар кор нест. Не, повур дорам. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ва алейкум ассалом. Мақоша аҳамият нате. Гап надорам. Исмоил, аз номи ман ба ҳамаи мусалмонои тоҷик салом гуфт. Аз номи бародармон Ҷумаев Ҳусайн ба тамоми мардуми мусалмон, ба тамоми апаву хоҳаро, ба тамоми мусалмонҳои рӯи дунё ва мусалмонҳои тоҷик, Тоҷикистони азиз салом. Шербачаи тоҷик ба пеш, ба пеш, зинда бошӣ. Чеҳраи симиганҷӣ дорӣ. Э, гап надорам. Салом, ва алайкум ассалом. Мега ака, ҳамун оқи падароро нахон. Гап надорам, гап нест. Я хеле ранги гудако савол метен. Рост меги, ака, билет як моҳа ҳаҷ рафтан чанд сумай, братҷон? Бародарои азиз, як моҳа ҳаҷ рафтан 1500 доллар. 14 рӯзаш 1250 доллар ба доллар. Ба пули тоҷикии худмон ваи 16 ҳазору 16 000 сомон мешавад, ваи 13 000 сомон. Хулоса, ба 16 000 сомон метавонед як моҳи шарифи Рамазона дар хонаи Аллоҳ гузаронед, ҳаҷ кунед. Бародар, беинсофӣ накунем, гапҳои қабеҳ нанависем. Бале, но у меня есть канал, я видел, тоже оставил, но надо официально оформить, в скобках видео тоже поставили, но у меня один видео, короче, поставили. Э, не, скобках ягон чи надорад, дуруғаю скобках. Ами кадом блогере мега биё, ман ту да канал мекишом, дон ки руша сиё мекунам. Иними аккаунте ки ту тамошо кардеси, иними худаш ютуб каналай. Да иними видео партофтан гир, просто я номи чётко придумать, ки я номи зур монша, як ковер, як сурати хита и хелия, и хелия, як хита сурат гир монохи. Ами канали ман да бия, сурати ним хели май, тамом, авай мондам, шидай коверам, ҳеч гап надора. Ҳамин шидай ютуб канал, ҳеч коре нестай. И ютуб канал кишои ҳеч гапе нест, иними аккаунт тон худаш ютуб ай. Додар, мегуфти чӣ хел дар эфир даромада мешавад? Бародаро, ссылка ра дар телеграм канал мондагиам. Ҳоҷи бузург, хонаи Худо рафтӣ? Гап нест, бародар, иншаалло. Муин зад, чо кард, бародар? Не, не, ози бой сар нашуда, бой соатҳои 2 да сар мешава. Як канал открыт. Салом алейкум, ва алейкум вассалом, ва алейкум. Ҳамид, биген мӯйсафеди даюси бобои ханда чӣ хел дафш кунем? Бародарҷон, дуо кунен, Аллоҳ ҳидоят кунад, тамом. Сум надорам, ага не, ҷонҷон гуфта хонаи Худо мерафтам дар моҳи Рамазон. Аллоҳ баракати тия, дуо ку, бародар, иншааллоҳ ҳамаш меша. Ака, ма кушом мегам, мегем кушоен. Ҳама вақт сарбаланд бошед, зинда бошед. Ака, ба Худо, нав 4 рӯз шуд омадам Москва, не ки любое время прямой та иштирок мекунам. Беҳтарин инсони, акаҷон, саломат бошӣ. Бобоҷон Медиа нависондай: салом алейкум, брат. Ва алейкум бар салом, Бобоҷон Медиа, ҳамеша бой. Бале, бале, ака, ку бухон, як бор ҷавоб те. Хондесам, ҷавоб дестам. Чӣ гап, чӣ гуп нестай? Гап дар бораи чия? Гап дар бораи ҷам набудӣ. Эй, занозана би ҳами чойни қати зад, пешониш кафид, аусу гирифт пиёлара, ки дангала дод, қапидим пиёлара, як чой рехтам ина. Нависондай: бира гум шав, дига кор надорӣ. Охай, ман, бародар, бекорум. Ту агар кор дошта бошӣ, рав корота. Чӣ ба медрои канали ман? Ами бои муин чӣ шуда? Бои муин соатҳои 2 да сар меша. Мангал тароску, кор кунем, шашлик пазум. Не, мангал намешавад дар ҷои ман буда, маҳкамон кардам, бародаром. Дар ки ҷо маҳкам карад? Ҷону дамиду ҷонуш дамиде, мега ку. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Илтимос, бародаро, ҳамаша бо мадината бошен. Бародаро, ҳамеша бо мадинат, ба маданият бошен, ҳурмати хитона дорем. Илтимос, ҳурмати хитона дорем. Гап нест, зинда бошӣ. Салом алейкум, ай куҷои, ака? Ай шаҳри Ваҳдат яси, меган. Исмоил, салом алейкум. Қати кӣ мезана? Қатия корейсай чия? Қатия охи мода свет неста. Салом алейкум, соат 2 ай, мега. Чо карди, куҷо омадӣ? Куркҳои замонавӣ прямой эфир. Мерам, ина хона. Ту куҷо омадӣ? Куркаро нав гирифтӣ? Куркҳои дизава брендои дама намеша, чениш кунем. Ака, хуй. Кунем. Охо, ассалому алайкум, билет Уфа Душанбе ҳаст, мега 26 январда. Бале, Ислам қатӣ Ренато Майк. Ай Тоҷикистон чанд сума ҳаҷ як моҳ? Ай Тоҷикистон бародаро, намедонам Русия Тоҷикистон чанд сум боша ҳаҷ. Ай Тоҷикистон 13 000 сомон буд. На 13 000 сомон буд ку диде. Саати 2 шав сар мешавад. Саати 2 шав ба вақт ҳами хидмат. Лекин бои муҳим ба фикрам дер сар мешавад, намедонам. Об шемта бой саати 2 шав сар мешавад. Ислам мерам, манам мебурам, мерам хона, мерам дар хона чақчақ мекунам қати бачаҳо. Бародаро, 2 минут бесе ман як гуфтию гапо либосои спортивный ма бурорум, либосои ҳар ҷо равак ма пӯшу. Мерем хона, намекушем эфира, чақчақ мекунем, мешинем то бой сар шавида, хона да чақчақ мекунем. Бале, корхона маҳкама. Брат, через сколько бо овозат гум шуд? Овозам гум шуд, берун да яхе худшона тоҷикӣ мегиранд. На форидакшон чихе ман мегардам через бузо мара маҳкам карданд. Аламшон кард ки кисанда пул дорам. Чӣ гуфт содаӣ? Бародар, чӣ гуфт содаӣ? Чӣ гуфт содаӣ ту? Лев, салому алейкум. Ва алейкум ассалом. Овозат мега гум шудестай. Ҳай, бародарои азиз, Аллоҳ нигаҳбонтон, паноҳтон ба Худо. Овозон гум шудеста боша, значит, VPN проблема кардеста. Айби VPN айпад VPN дига YouTube VPN қатъ шудай. Барои ҳамин, ака, магазини ма биё. Магазина дар киҷое? Дар киҷое магазина? Аллоҳ нигаҳбонтон. Бой соатҳои 2:00 сар мешавад, ба вақти Тоҷикистон соати 4:00. Бой основной соати 6:00 саҳарай. Ака Исмоил, нав омадем, дар Питерем, ягон кор намедонӣ, стройка? Чӣ кор мебиёяд дастат, бародар? Дар Приморский район. Дар ки ҷои Приморский района? Аллоҳ нигаҳбонтон.